тамошобинони азиз, ҳамаи дӯстдорон ва алоқамандони ҳодисаҳои ҷолиби табиат ва озмоишҳои шавқовар. тавре ки шумо мушоҳида кардед, мо дар озмоишгоҳи барномаи таҷриба қарор дорем ва имрӯз ман беназир омодаам шуморо боз бо як озмоиши шавқовар шинос созам. тамошобинони азиз, умедворам ки ҳар як таҷрибаеро ки дар барнома ман ба шумо нишон медиҳам, шумо онҳоро иҷро мекунед. зеро иҷро кардани таҷрибаҳо дониши шуморо комилтар мекунад ва шавқу ҳаваси шуморо ба омӯзиши илмҳои дақиқ бештар мекунад. махсусан замони мо ки асри илму техника аст, ҳар яки мо бояд бо илмҳои дақиқ шинос бошем ва онҳоро омӯзем ва маҳз барномаи таҷриба инҷо ба шумо кӯмак мекунад. ва тамошобинони азиз, инҷо ман ба шумо як таҷрибаи сода ва осони физикиро омода кардам ки маводи асосии мо инҷо пуфак мебошад, яъне ашёе ки шумо бо он бозӣ карданро бисёр дӯст медоред. бо пуфак таҷрибаҳои бисёре мо метавонем анҷом бидиҳем ва шумо бо яке аз онҳо имрӯз шинос мешавед. ғайр аз пуфак ба мо боз лозим аст об ва зарф. маводи истифодабари таҷрибаи имрӯза бисёр дастрас аст, барои ҳамин шумо низ мунтазир нашавед ва биёед ҳамроҳ ин таҷрибаро анҷом бидиҳем. хуб, дар аввал зарфро мегирем ва ба он об мерезем. қадараш кофист. акнун як пуфакро мегирем ва онро пур аз ҳаво мекунем. тамошобинони азиз, шумо метавонед аз пуфаки ранги дилхоҳ истифода баред. ана ҳамин қадараш кофист. ноги пуфакро маҳкам мекунем. тамошобинони азиз, ёдовар мешавам ки ин таҷриба хатарнок нест, барои ҳамин шумо онро метавонед бе кӯмаки калонсолон иҷро намоед. аллакай ҳама чиз омода шуд ва мо расидем ба лаҳзаи асосии таҷрибамон. барои эҳтиёт як зарфро мегузорем. акнун пуфакро ба болои зарф мегузорем. бубинед, зарф дар поёни пуфак аст. акнун биёед месанҷем ки вақте ки мо баръакс мекунем, яъне зарфро тоб медиҳем, пуфак вазни обро мебардорад ё не? ба шумо ҷолиб шуд? биёед месанҷем. эҳтиёткор бошед, зеро об метавонад бирезад. мо инҷо бо дастонамон кӯмак карда истодаем. акнун биёед дастамонро мегирем. эҳтиёткорона бубинед, пуфаки мо вазни обро мебардорад. биёед акнун онро каме меҷунбонем. мебинем ки пуфак вазни оби дохили зарфро ба хубӣ мебардорад. онро ба дигар тараф мекунем. бубинед, пуфак ба мисли сарпӯш оби дохили зарфро дошта истодааст ва намегузорад ки оби зарф бирезад. дидед чӣ хел ҷолиб аст? инҷо тавре ки гуфтам, пуфаки мо ба мисли сарпӯш аст. аммо бубинед, мо бо дастҳоямон кӯмак накарда истодаем. худи пуфак аст ки оби дохили зарфро нигоҳ медорад.
дидед чӣ хел таҷрибаи ҷолиб аст. Биёед боз як бор дигар такрор мекунем. бубинед, мо инҷо ғайр аз пуфак ҳеҷ чиз надорем. ҳеҷ сарпӯше дар рӯи зарф нест. пуфакро боз мегузорем ва эҳтиёткорона тоб медиҳем. акнун дастонамонро мегирем. бубинед, боз ҳам пуфак вазни оби дохили зарфро нигоҳ дошта истодааст. чӣ қадаре ки мо онро ба боло ва поён мекунем, об намерезад. бубинед, дидед чӣ хел таҷрибаи ҷолиб аст. тамошобинони азиз, таҷрибаро анҷом додем. дидем ки пуфак метавонад вазни оби дохили зарфро бардорад. акнун фикр мекунам ки шумо мехоҳед сабаби ин таҷрибаро фаҳмед. хуб, сабаби ин таҷрибаро ҳозир мефаҳмем. бодиққат бошед. ҳангоми тоб додани зарф мо фарқ байни фишорҳоро мушоҳида мекунем. яъне дар дохили зарф фишор паст аст ва берун аз он фишор баланд. ҳамчунин кашиши сатҳӣ обро бо пуфак якҷоя нигоҳ медорад. маҳз ин фарқият байни фишорҳо ва кашиши сатҳӣ намегузорад ки об аз зарф берун шавад. тамошобинони азиз, сабаби ин таҷрибаро низ фаҳмидем. бо тамошои барномаи имрӯза шумо як озмоиши ҷолибро ки бо пуфак анҷом мешавад ёд гирифтед ва ҳамчунин дидед ки як пуфаки сабукак метавонад вазни зарф бо обро ки аз он нисбатан вазнинтар аст бардорад. тамошобинони азиз, агар шумо мехоҳед бо таҷрибаҳои нав ва шавқовар шинос шавед, пас маро дар барномаҳои оянда мунтазир бошед. то барномаи оянда бо озмоиши ҷолибу шавқовар. хуш бошед.